Ассалому алайкум. Ассалому алайкум, бародарон, хоҳарон. Ана ин шаҳри Душанбе. Мо дар қишлоқем. Беҳтарин барф дар 1 март. Худоро шукр. Ина нигоҳ кунед. Ина бочкаи яктонаҳа. Қариб ки маҳкам мешавад. Ана ин бочкачаи 30 литра. Иқаки дига мондай, гум мешавад ай таи барф. 1 март, ина 1 март соли 2024. Чӣ хел беҳтарин, а? Мегӯӣ, баҳор шуда, дарахтҳо шукуфтиянд. Парвардигор, қадрати Худои таоло. Ана светомон гирона, шукронаи Худо. Ҳазорон бор шукр. Ҳазорон бор шукр. Шукр мекунем. Ина хоинои миллат ҳар гап мегӯянд, Тоҷикистон барқ надора, ин надора, ина мо дар қишлоқем, светомон гирона, ина. Рӯшаниро дидем? Худо амри ҷаноби олиро дуруст кунад, амри раиси шаҳрро дуруст кунад, дарду доға набинанд. Илоҳо, 1000 соли дига дар тори сармон подшоҳӣ кунанд, шоҳӣ кунанд. Ина хоинои миллат, бибинед, бисӯзе, бимре. Худованд аямо Аврупо бикушадтун, мурдатуна биёранд, ранги мардои саг. Биёранд мурдаотунам, суд мекунем дар ҳамин Тоҷикистон, иншоаллоҳ, моҳо зинда бошем. Ина мо маъюбо ина тарафдорӣ мекунем, ки мо на свети гуфтани гап, на ягон обҳо, ҳамаи чӣ дорем, шукронаш. Ай ҳеҷ чӣ камбудӣ надорем. Шукрона. Ҳазорон бор шукри ҳамин давлат.